ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷаст. Хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, як сар ғнаҷини шведи нозоида беҳад ғнаҷини ки ба зебай сойкаи хуб, попари ғавси хуб дора. Иншоалло ки беҳтарина беҳтарин бошай. баҳри ҳамин навори мо, баҳри ҳамин моли мо як таи лайка дареғ надорад. Гардани ғнаҷина бин, иншоалло ки фигураш наг фигураи биқай ғнаҷин ё шак ғнаҷинай касе ки мол кунад беҳтарини мол меша. Иншоалло ки баъд насли тӯли хубам метаҳами мол. ҳозир мо камтар маълумот метиҳем дар бораи мол. бегзарем ба масъалаи нархи намош. бародарони азиз, мол беҳад чоч пари хуб дорад, синаи хуб дорад, чочи хубе дорад ки иншоалло ки мола ғавсиша тамошо кун. ҳозир масъалаи чочпашам нишон метиҳем. гардани мола тамошо кунед, ай пеши калаи мола бинед. иншоалло ки стойкаи беҳтаринай чочпараки хубам дорад. мол дар як хона ки мардака дидагӣ нест, фақат небор чочпаша бинед, беҳад чочпараки хуб дорад. ноф ҳам дорад, уна нофшам иншоалло ки метова. хешро тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарина беҳтарин бошай. моли ғавсай попари хубам дорад. иншоалло ки ҳеш ҷадмаре. бародарони азиз, ногуфта намонад, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қулғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед бипурсед мол чӣ маълумоте ки дар бораи мол бихоҳед, мо иншоалло ки шуморо маълумот метиҳем. сифати хубай бародарони азиз, мола пешотанаи хубам дорад. қафошам ғавси шуда. иншоалло ки масъалаи попашам ғавсишона бубинед. нофшам бубинед бародарони азиз, ноф ҳам дора мол. чоч пари хубам дора. касе ки мол кунад иншоалло раҳмата мега. вақти бордоркунишам ҳаст. касе ҳозирам агар қаталаб шава бордорам кунад, иншоалло ки мола то зоидаша иншоалло ки бо хела хела фарқият меояд. ҷинсиш буз баланд меша. ҳар тарафи мола бибинед чӣ хел стойкаи хуб дорад. ина бародарони азиз, хушро тамошо кунед. масъалаи мола ҳамаша стойкаша ҳамаша бубинед. як қафои молам тамошо кунед. беҳад моли базебай стойкаи хуби хуб дорад. моли попари хубам дорад. иншоалло камтар ҳамин мол сирхчато тофтаиста бародарон ки бурай худаш мол дар афтоби ҳам хеле камтар сирх метавонад. инам чӣ хеле ки гарданша инам хеле свети бури сиҳалемай. иншоалло ки ҳам шведа ҳамиқа мешавад. моли ягон камбӣ надорад. ҳамо бобои қори мега кола шведоро саволш кардан ки чанд намуд мешавад, 3 намуд 4 намуд мисол меорад. камерам масъалаи моли маҳаллӣ нест бародарони азиз. ина хушро тамошо кунед. худаш мега мол ки чӣ хели молай. я тоште усус товте ана гардиша бинед. иншоалло попари беҳад ғавси хуб дора мол. бародарони азиз, як бор дига мегзарем ки мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Қулғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. метавонед занг бизанед. харидор ки метавонед ки биёед дар пеши мола дар хона ай пеш бубинед. як таи лайка бизанед. фикр ақидотонро дар зери комментария бинависед. касе ки мухлиси молай фақат тамошо кунад, фикр ақидаша хулосаша бирора дар бораи мол бинависед дар комментария. фақат бародарони азиз, сухана нек шабге, хуб шабге ки сухани нек гуфтан садақаи. бародарони азиз, аз сухани бад ягон каса хуш намеояд. сухани бад ҳамун зарараш дар инсона худаш таъсир менад. иншоалло ҳар як касе ки сухани нек ва дили як бандаи худо хурсанд мешавад, иншоалло ки ҳамун одамам аҷр савоб мегирад. мегзарем бародарони азиз дар масъалаи нархи навои мол. бародарони азиз, нархи мол дастрас қимат 13700 сомонӣ муомила дорад. мол иншоалло ки зотай касе ки рам ки бигира, иншоалло ки ай мол залал намена, фоида мена, раҳмат мега. касе мол куна иншоалло ки беҳтарина беҳтарин бошай. 13700 сомонӣ муомила дорад. дастафкаш аз ҳисоби канали Бухтар Сити мешавад бародарони азиз. дар охири навор
як ҷоя давом мекунем ки парвардигор ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад, тавфиқи дар бандагӣ, истиқоматӣ дар шариат насиб гардона. ҳамаи бародарои ғариби мусофири моро боз ҳам мегӯем ки бародарони азиз, ҳамин подписчикони моро аксариятш бачакҳои ғарибанд. худо парвардигор баракат дар касбу кор, ҳаёту зиндагӣ, ризқ рӯзишон насиб рӯзӣ гардонад. омадани дидори падар модаршонам насиб гардонад. иншоалло ки доим дар ҳаққи бачакҳо дуо гӯем. ҳамин бачакҳои ғарибе ки мо дар ҳаққшон дуо мекунем, моро ба ҳамн дуо муҳтоҷем. анам бародаронам агар ки моро гӯш карда шунанд, дар ҳаққи морам дуо кунанд. худованд ҳамамонро тавфиқи инсоф насиб гардонад, ризқи ҳалол насиб гардонад, баракат дар касбу кори морам насиб гардонад. то наворҳои оянда, худоҳофиз.